салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео мо барои шумо як секрети ҳамин телефона нишон медиҳем ки заряди телефони шуморо бисёр мехӯрад ва кори телефони шуморо суст мекунад. Ин се функсия ҳастае ки бояд ира шумо срочно хомӯш кунед ва баъди ин телефони шумо ҳам коруш тез мешавад, ҳам зарядиш зиёд меравад. Барои ин телефони шумо дар Google Chrome ҳастае, медуроен ва дар инҷа настройки интихоб мекунен. Поёнтар мебиен настройки сайтов интихоб мекунен. Дар ҷои аввал боша реклама интихоб мекунен. Срочно ин функсияро хомӯш кунен, барое ки дар телефони шумо реклама нишон медиҳад ва телефони шумо хомӯш агир ё на, ин функсия кор карда меса, ҳам заряди телефона мехӯрад, ҳам кори телефона ганда суст мекунад. Барои ҳамин ира мекушем ва назад мебуроем. Дар инҷа ҳастаи виртуални реалност. Ин функсияро хомӯш мекунем. Ин функсия барои очкиҳои 3D ҳастае ки видеоҳое ки вакруг ҳастае ҳамонро тамошо мекунӣ. Ин функсия мода вабше дар кор нестае. Вабше ҳамин телефонда ин функсия дар кор нестае. Барои ҳамин ин функсияро хомӯш мекунем, мода дар кор нестае ва баъди ин дополнение реалност ишам хомӯш мекунем. Ин ҳардуш як гап гуфтагӣ чизае, мода вабше дар кор нестае. Бедарак заряди телефони моро мехӯрад, плюс кори телефони моро суст мекунад. Ин ҳамин се функсияро дар телефони худтон хомӯш кунед ва баъди ин заряди телефонтонам зиёд меравад ва кори телефони шумо ҳам тез мешавад. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо, бародарои азиз. Дар видео ҳатман лайк монда, дар комментария дар бораи чӣ видео кунем нависен. боқӣ сеҳату саломат бошен. Хайр, худоҳофиз.